бародарои азизи меҳрубони ман касе навори мана тамошо мекунад, аз барои Аллоҳ ҳамин наворро падилица кунед. Шояд як бародар як хоҳар ба ҷои кор таъмин мешавад, иншоаллоҳ раҳмон сабабаш ба шумои ба мо мерасад. Худо хоҳад. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. Бисёр бародаро занг мезананд, корои мо пастаяни мисол сменакати аз 1600 сар мешавад то 2000 агар плана буд кардед. Ана ин корои абъём гирифтем бародарои азиз. Иншоаллоҳ раҳмон мо фақат инҷо бародарое ки дар дастшон касбу ҳунар ҳаст, мақсад деволзанӣ метавон, пеноблок қариб 4000 куб бовар кунед, пули калон ба ҳар 2 ҳафта кора мекунед, ҳисоб мекунед чанд куб задед, расчёт. Баъдан баъди ин корҳо дигар корое ки дорем ки пулашам худо хоҳад ҳар 2 ҳафта бехатон аз шаҳр берун ҷои хоб ба таъмин мекунад, хурду хӯрока ба таъмин мекунад. Аз Екатеринбург роҳпилия то мақсад тарафи север ба кор. Бародарои азиз, бисёр бародаро мепурсиданд, фақат одамое ки ҳамин кор аз дастшон мебиёнд телефон кунанд. Разнарабочи мақсад дар кор не, фақат 5 то ё 5 то 10 то устое ки мисол ҳамон корро метавонанд кардан, ба ӯҳда гирифтан метавонанд ки ба пага пулаш ба мисол проблема нашад, девола каж назанану мисол ягон наметавонанд унҷо рафта аз чӣ сар карданашон намедонанд. Хеле одамо дар кор не, фақат 5 то 10 нафар устуҳо дар кор ва худашон ба разнарабочишон дар ҳамонҷо меёбанд иншоаллоҳ. Баъд корои пастаяна дорем барои хоҳаро, барои модаро. Агар дар тарафи южни автовокзал, Такарей, дар тарафи Таганский ряд бошед, кор 1600, агар плана буд каред 2000. Мошин служебни аз тарафи Таганский ряд мегирад, аз тарафи Такарей мегирад, аз тарафи южни автовокзал мегирад. Инчунин авиакасса мо кор кардааст. Бародарои азизи меҳрубони ман касе навори мана тамошо мекунад, аз барои Аллоҳ ҳамин наворро падилица кунед. Шояд як бародар як хоҳар ба ҷои кор таъмин мешавад, иншоаллоҳ раҳмон сабабаш ба шумои ба мо мерасад. Худо хоҳад. Барои пулаш худо хоҳад ман худам ҷавобгор ҳастам. Кори пастаяни мо ҳар ҳафта пулаш мақсад метиҳад 1600 то 2000 ҳар ҳафта метиҳад. Коре ки абъём устуҳо мезананд, худо хоҳад ҳар 2 ҳафта абишат кардаган ки ҳар 2 ҳафта расчёт мекунанд. номерои ман дар зери навор мешавад, занги шуморо интизор ҳастем. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.